ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский реванши худро бо Илия Топурия дар вазни сабук гузаронидан мехоҳад. коре ки Топурия кард мо бояд ки эҳтиром кунем. ӯ дунболи камарбанди вазни сабук аст ва бигзор ки ӯ кори худро идома диҳад. шояд вақте ки ман камарбанди худро ҳимоя мекунам а ӯ бошад соҳиби камарбанди вазни сабук мешавад, мо бо ӯ дар вазни сабук реванш мегузаронем. аз ин кор беҳтарашро тасаввур кардан душвор аст. барои ман ин варианти беҳтарин аст, аммо барои ин кор рух додан бояд ки бисёр корҳои дигар рух диҳад, гуфтааст Волк. хотиррасон мекунем ки Илия Топурия Александр Волкановскийро шикаст дода камарбанди ӯро гирифт ва ин камарбандро Топурия дар муҳориба зидди Холлуэ бо муваффақ ҳимоя карда тавонист. баъдан Топурия камарбанди вазни ним сабукро озод карда ба вазни сабук баромад ва акнун интизори муҳорибаи унвонӣ аст. Волк бошад баъди озод шудани камарбанд Диего Лопезро шикаст дода боз чемпиони вазни ним сабук шуд. дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони пешинаи ВАН FC дар ду вазн ва топови ҷангори вазни миёнаи UFC Ренье Деридер зидди Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳад. ман дида истодам ки барои ин кор вақти кам мондааст. дар вақташ мо бо Чимаев чанд раунд қуввозмоӣ карда будем. барои ҳамин ман тақрибан медонам ки чӣ гап мешавад. ҳамзатро хашмгиниаш махсус мекунад. ӯ ба муҳориба хеле хашмгинона мебарояд ва ба рақиб ҳамла мекунад ва ин корҳои ӯ ба рақибонаш тарс меоранд. ин коре ҳаст ки ӯро чунин хатарнок мекунад. лекин мо ӯро дар ҳар гуна вазъият дидем. як-ду маротиба ӯ маҷбур шуд ки тамоми 3 раунд ҷангад. мо бо ӯ якҷоя тамрин карда будем, лекин ин кор чанд сол пеш буд, 4 ё 5 сол пеш, ва аз ҳамон замон ӯ хеле инкишоф ёфтааст. ҳамчунин ман ҳам. намедонам ки тамринҳои якҷояи мо ягон маъно доранд ё не, лекин ин муҳорибаи беҳтарин байни ду греплери сатҳи олӣ мешавад ва фикр мекунам ки баъди ин ғалабаи ба дастовардаи ман ҳамаи шансро дорам ки ҳарчи зудтар бо ӯ муҳориба гузаронам, гуфтааст Деридер. ва дӯстон, хотиррасон мекунам ки Деридер рӯзҳои истироҳатии гузашта ситораи нави UFC ҷангори бебоғ ва гӯштингири сахт бо Никалро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод ки бо ин ғалаба ӯ ҳамаро ҳайрон кард. акнун чӣ гуна ки мебинем ӯ бо Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳад. агар шумо муҳорибаи Деридер зидди бо Никалро дидагӣ набошед, пас худи ҳозир ба телеграм-канали мо Паҳлавон теҷе даромада тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепитшуда. чемпиони вазни ним миёнаи UFC Билол Мухаммад ба чемпиони вазни сабук Ислам Махачев маслиҳат дод ки бо Илия Топурия муҳориба гузаронад, чунки ӯ нияти бой додан надорад. акнун Ислам интизор аст ки рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ дар муҳорибаи ман зидди Маддалена чӣ гап мешавад. лекин ман дар ҷои ӯ мебудум ва дар шартномаи муҳориба имзо мегузоштум, чунки ман аз Монреал бе камарбанд рафтанӣ нестум. барои ҳамин омодагиҳои худро оғоз кун ва камарбанди худро худи ҳозир ҳимоя кун, касе ки дар навбат набошад, гуфтааст Муҳаммад. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем ба Билол Мухаммад писанд наомад ки Ислам Махачев натиҷаи муҳорибаи ӯро интизор аст ва ба UFC ана ҳамин корҳо дар кор аст ки байни онҳо бадбинӣ сар шавад ва UFC муҳорибаи онҳоро ташкил кунад. ва дӯстон, бояд гуфт ки аз натиҷаи муҳорибаи Билол Мухаммад зидди Ҷек Дела Маддалена бисёр чизҳо вобаста аст. баъди ин муҳориба маълум мешавад ки Махачев зидди кӣ меҷангад, Топурия Арман Оливейра зидди кӣ меҷанганд. барои ҳамин ҳозир ҳама ин муҳорибаро интизоранд ки аллакай шаби 10 ба 11 май дар турнири UFC 315 мегузарад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.